то охири мавсими соли 2022 ширкати Оила ТВ дар портали худ рафти бозии клуби футболи Хуҷандро мустақиман пахш хоҳад кард. Ин тасмим имрӯз зимни ба имзорасонии шартномаи ҳамкорӣ қабул гардида, роҳбарияти ҳарду ҷониб қарор дод ба имзо расониданд. ба гуфти директори генералии Оила ТВ Фахриддин Файзиев, Оила ТВ ин хизматрасонии тамошои телеканалҳои ҷаҳонӣ ва контенти нодир дар режими онлайн ва сабт буда, хизматрасонӣ дар намуди барномаи мобилии iOS ва Android ва веб дастрас мебошад. Баробари ба имзорасии созишнома бошад минбаъд мизоҷон метавонанд аз Оила ТВ муҳорибаҳои ҳайати клуби футболи Хуҷандро, ки дар ин мавсим анҷом дода мешаванд, бо сифати баланд тамошо кунанд. Не только поддержка команды, а также популяризация данного вида спорта, популяризация популяризация футбола, именно популяризация, чтобы молодежь занималась данным спортом, чтобы молодежь была вовлечена в этот спорт. Мы ожидаем большие надежды от этого сотрудничества и будем прилагать все усилия, чтобы и команда футбольного клуба «Хаджен», также и Оила ТВ получила максимум от данного сотрудничества. дар навбати хеш директори клуби футболи Хуҷанд Муроҷон Умаров барои оғози ҳамкориҳои дуҷониба ба роҳбарияти Оила ТВ изҳори сипосмандӣ намуда иброз дошт, ки баста шудани шартномаи ҳамкорӣ байни клуби футболи Хуҷанд ва Оила ТВ зарур ва саривақтӣ мебошад, зеро дар пеш ҳайати клуби футболбозони Хуҷандро вохӯрӣ бо дастаи суғдиёна интизор аст. Шарик шумо медонед, дастаи Хуҷанд ба марҳилаи неҳоии минтақавӣ роҳат гирифтагӣ бо дастаи суғдиёнаи Ӯзбекистон бозӣ дорем 17 август. Баъди ҳамин сол в тестовом режиме оза ҳамкорӣ мекунем. 2023 бо аз нав шартнома дида мебароем. Чӣ ки шумо дидасед, дар вақтҳои охир дастаи Хуҷанд бисёр бо соҳибкорҳо, бо ширкатҳо шартнома карда истааст, барое ки дастаи Хуҷанд натиҷаи хуб нишон дода истааст. Айсоби ҳамин чӣ ки шумо медонед, ширкати букмекери Формула 55, Мерси Боку, ширкати суғуртавии бима ҳамкор дорад, ширкати мобили Z Mobile, ширкати Тисел бо оваи ҳайати ҷавононе ки мо наврасон мактаб дорем, Юсенза мега ҳамон кадам шартнома ҳаст, бе дастгирӣ мекунанд. Ҳа бевосита дастгирӣ муҳтарам раиси вилоят Раҷаб Аҳмадзода ва ҳукумати шаҳри Хуҷанд муҳтарам раис Фирдавс Шарифзода. Дар оянда мо ҳаракат мекунем ки бисёртар бо соҳибкоро кор кунем ва дастаро пеш барем. Ин вазифаи мо аст. Директори генералии Оила ТВ иброз дошт, ки роҳбарияти ширкат баробари ҳамкори клуби футболи Хуҷанд гаштан аз дастовардҳои ин даста низ хеле хушнуданд ва изҳори боварӣ намуд, ки дар мавсими оянда низ якҷоя ба комёбиҳои боз ҳам бештар ноил хоҳанд гашт. ҳамин тавр маросими ба имзорасонии шартномаи ҳамкорӣ ва нишасти хабарӣ барои намояндагони васоити ахбори омма, ки доираи фаъолияти густурдаи клуби футболи Хуҷанд ва Оила ТВ-ро дар бар гирифт, ба охир расид. гузориши Фарзона Ҳодибоева, Равшан Тоҳиров, Азия.